ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои ҳамин дар ягон ҷо ба ҳазур нишаста лайкро зер кунен, мо боша наворро оғоз мекунем. шаби гузашта муҳорибаи намоишӣ оид ба бокс байни мужзани машҳур чемпиони ҷаҳон Флойд ва ютуб блогер Логан Пол баргузор гардид. ва дӯстон, бисёре аз шумо дар комментария нависонда хоҳиш кардем ки оиди ин муҳориба навор кунем ва ба шумо маълумот диҳем ки дар ин муҳориба кӣ ғолиб шудааст. дӯстон, дар ин муҳориба чунин қоидаҳо буданд. ин муҳориба 8 раунда мешавад, муҳориба бе доваро мегзара ва ғолибро муайян намекунанд. яъне дӯстон, дар ин муҳориба кӣ ғолиб шуд, а кӣ мағлуб шуд маълум нест, чунки бо чунин қоидаҳо ин муҳориба баргузор гардид ва ин муҳорибаи намоишӣ буд, яъне шоу буд дӯстон. барои ҳамин ин чизро метавонед ҷиддӣ қабул накунед. ҳар дуяшон барои пулкоркунӣ ва барои шоу ташкил кардан баромаданд ва бояд гуфт ки ин кори худро 100% иҷро карда тавонистанд. муҳорибаи пурра дӯстон дар телеграм канали Паҳлавон ҳаст. касе ки хоҳиш дошта бошад дар омада тамошо кунед. аллакай рӯзи 12 июн турнири Open FC 5 баргузор мегардад ки дар он варзигари бебохти тоҷик Фируз Ходибаев бо рекорди 5-0 дар муҳориба бар зидди варзигари рус Руслан Хисамуддинов бо рекорди 12-0 вохоҳад хӯрд. варзигари тоҷик Фируз Ходибаев рекорди бебох 5-0 дорад. 4 ғалабаи фавран ва танҳо 1 ғалаба бо қарори доваро. охирон муҳорибаи худро Фируз моҳи декабри соли 2020 зидди Арман Сапаров гузаронида ғалаба ба даст оварда буд. рақиби ӯ Руслан Хисамуддинов боша хеле ҷангвари пуртаҷриба аст. ӯ дар умум 21 муҳориба гузарондагиай. рекорди ӯ 12-0 аст. 11 ғалаба фавран ва танҳо 1 ғалаба бо қарори доваро ва 9 мағлубият. Руслан охирон муҳорибаи худро ҳамин сол зидди Эрнест Садиков гузаронида бо тариқи сабмишн ғалаба ба даст овардааст. ва акнун Фируз ва Руслан рӯзи 12 июн беҳтарини худро муайян хоҳанд кард. ҳамчунин дар ин турнир яке аз варзигарони машҳури тоҷик Шараф Давлатмуродов бо рекорди 17-3 зидди варзигари бразилӣ Клебер Силва бо рекорди 19-11 вохоҳад хӯрд. мо албатта ки ба варзигарони тоҷик Фируз Ходибаев ва Шараф Давлатмуродов муваффақият ва танҳо пирӯзиро орзумандем. турнир аз соати 18:00 ба вақти Москва дар шаҳри Жигулёвский дар майдони Кристалл баргузор мегардад. якум рақами рейтинги UFC дар вазни ниммиёна Колби Ковингтон гуфт ки оиди Хамзат Чимаев тамоман ягон чиз шунавидагӣ нест ва ӯро тамоман намешиносад. биён суханҳои Ковингтонро гӯш мекунем. ман ҳатто ягон маротиба оиди ӯ шунидагӣ нестам. оё ӯ ягон ҷангвари топро шикаст додааст? албатта ки не. дар ҳозира вақт дар гирди чунин шахсҳо хайпи калон ташкил мекунанд. ҳозира UFC дар чунин ҳолат аст. бисёриҳо дигар ба дастовардҳо назар намекунанд. UFC ташкилоти бузург аст, аммо ҳозир ҳамаи кор дар гирду атрофи хайп шуда истодааст. чӣ гуна одамон дар гирди ин шахсҳо хайп ташкил мекунанд ба монанди ҳазл аст. ба қафас баро ва бо кӯмаки рӯйхати худ исбот кун. ба рӯйхати ман назар кунед. ман чанд чемпиони UFC-ро шикаст додагиам. вақте ки ин шахс ба муҳориба бо чемпионҳо барояд ва ҷангварони беҳтарини ҷаҳонро зана, пас ана ҳамон вақт метавонад ки ба ман визв диҳад ва ман ӯро ба поён мефаронам, гуфтааст Ковингтон. хотиррасон мекунем ки чанд рӯз пеш президенти UFC Дана Вайт хабар дод ки Колби Ковингтон рақиби навбатии чемпион Камару Усман мешавад. ногуфта намонад ки Колби Ковингтон ва Камару Усман аллакай як маротиба вохӯрда буданд ва Усман бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст оварда буд ва акнун реванши онҳо баргузор мегардад. ва дӯстон, бояд гуфт ки баъди муҳориба бо Ковингтон Камару боз ҳам хатарноктар шуд. ӯ Гилберт Бёрнсро бо тариқи нокаут шикаст дод ва баъд Хорхе Масвидалро ба нокаути вазнин рӯй кард. дӯстон, ба фикри шумо реванши Усман ва Ковингтон чӣ гуна мегузарад? чемпиони пешинаи UFC дар вазни миёна Майкл Биспинг боварӣ дорад ки Тони Фергюсон ҳоло ҳам хеле хатарнок аст. Тониро дӯст надоштан номумкин аст. ман ҳар як калимаи ӯро дар хотир надорам. чанд рӯз пеш ӯ дар инстаграми худ тақрибан чунин навишт ки ин охири кор нест ва ман чемпион мешавам. медонед, ӯ ҳоло ҳам умед дорад барои чемпион шудан ва ана ҳамин умед ба ӯ кӯмак мекунад ки чемпион шавад. нигоҳ нокарда ба он ки бисёриҳо ба ин чиз боварӣ надоранд. ӯ ҳоло ҳам ба худ боварӣ дорад ва ин чиз ӯро хеле хатарнок мекунад. ман боварӣ дорам ки Тони ин корро карда метавонад. ӯ аллакай як маротиба 12 ғалабаи пайдарҳам дошт.
не ки ба ҳар ҳол ман фикр мекунам ки рӯзҳои хуби ӯ дар қафо мондааст, не ки дар оянда чӣ гап мешавад ҳеҷ кас намедонад, гуфтааст Биспинг. хотиррасон мекунем ки ба чемпион шудани худи Майкл Биспинг ҳам ҳеҷ кас боварӣ надошт. ба ғайр аз худи ӯ, Биспинг соли 2006 ба UFC омад ва танҳо соли 2016 тавонист ки чемпион шавад. барои ҳамин Фергюсонро аз ҳама беҳтар ӯ мефаҳмад. дӯстон, худи шумо боварӣ дорем ки Фергюсон чемпион шуда метавонад? метавонед фикротонро нависен. дар канал обуна шавен то бозид хонободу сарбаланд бошед.